برای استقبال شایسته روز جهانی فوتبال 25 مای تمام تدبیرها اندیشیده میشود از سوی باشگاه‌های فوتبالی کشور. در این زمینه تدبیرهای مهم روی دست گرفته میشود و دسته استقلال هم با یک عید بسیار خاص رقابت امروزه را آغاز کرده ایستاده است و ما واقعا هم انتظار آن هستیم که یک جشن زیبای فوتبالی را امشام استقلال و بخش برای ما و شما منظور خواهند کرد. قبل از آغاز بازی دوستان گرامی سرود ملی تاجیکستان صدا می‌دهد. баланд шуд ва фурсати он мерасад то ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста мо таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунем. баъси мизбони рақобати имрӯза дастаи истиқлол аст ва онҳо ба пуррагӣ бо пирангҳои ранги сурх ворidi майдон шуданд. ҳариф дастаи бахши шаҳри бохтар бошад бо пироҳанҳои ранги сафед ба майдон баромадааст. нахуст албатта дар бораи ҳайати дастаи истиқлол хоҳем гуфт, аммо ин лаҳзаҳо мо суҳбати сардовари рақобати имрӯза Насрулло Кабировро бо сарбонҳои ҳар даста мебинем. ва Насрулло Кабиров ки довари дараҷаи ФИФА аст аз шаҳри Норак, дар ҷараёни бозии имрӯза Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе дар каналҳо кӯмак мекунанд. Шаҳбоз Зардов аз Душанбе довари чаҳорум аст. дар ҳуҷраи вар Гулмуроди Саъдулло, Фарҳод Куралов ва Шарифбек Нуриддинов ҳамаи онҳо аз шаҳри Душанбе кор мекунанд. нозири варон Ориф Ҷураев аз шаҳри Душанбе ва комиссари бозӣ Субҳон Хоҷамов аз шаҳри Душанбе ҳастанд. инак акнун дӯстони гиромӣ ба ҳайати аввалияи дастаи истиқлол таваҷҷӯҳ мекунем. дар хати дарвоза рақами 1 Никола Стошич, футболбозони хати дифоъ рақами 44 Акпуҷе Ҷошуа, рақами 19 Аҳтам Назаров, рақами 6 Амирбек Ҷурабоев, рақами 3 Табрез Исломов, рақами 10 капитани даста Алишер Ҷалилов, рақами 21 Ромиш Ҷалилов, рақами 5 Содиқҷон Қурбонов, рақами 11 Муҳаммадҷон Раҳимов, рақами 63 Мануҷер Ҷалилов ва рақами 24 Лоуренс Анван Николас. сармураббии даста Игор Черевченко ва тарҳи ҷойгиршавии бозигарони ин тим 4-2-3-1 аст. ҳайати асосии дастаи вахш дар хати дарвоза Адам Ковач, рақами 40 футболбозони хати дифоъ, рақами 13 капитани даста Сергей Яворский, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 73 Алишер Варотов. онҳо се дифоъгари марказӣ ҳастанд. аз канорҳо Тоҳирҷон Тағоизода рақами 81 ва рақами 23 Муҳаммадҷон Насков бозӣ мекунанд. дар марказ рақами 20 Бенҷамин Ампонса, рақами 8 Эҳсон Бобоев ҳастанд. дар нақши тагмуҳоҷим Сунатулло Исмоилов рақами 7 ва ду ҳамлагари марказӣ Димитро Биланог рақами 11 ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов мебошанд. сармураббии даста Зариф Усмонов. бо тамоми шахсони расмии рақобати имрӯза шинос шудем ва дӯстони гиромӣ ҷараёни бозии имрӯзаро барои шумо ман Парвизи Маҳмадамин шаҳру тавзеҳ хоҳам дод дар якҷоягӣ бо гурӯҳи бузурги эҷодиёи техникии шабакаҳои телевизионии варзиши футбол. мо аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ гузориши мазкурро таҳия карда истодем ва дар пахши мустақим онро шумо тамошо доред. оғоз мешавад рақобат ва футболбозони дастаи вахш тӯбро ба бозӣ дароварданд. Сергей Яворский ба хатти ҳуҷум дарҳол тӯбро равон мекунад ва нахустин талоши
кориши футболбозони дастаи вахш дар ин ҳолат натиҷа надод. хуб дӯстони гиромӣ, дар мавриди мавқеъгирии ин ду даста дар ҷадвал дарҳол бояд ҳарф занем, чунки ин чиз омили асосии ангезабахш барои бозигарони ҳардуи ин дастаҳо ба ҳисоб меравад ва ҳоло дар ҷадвал Истиқлол баъд аз 8 бозии доир кардааш 20 имтиёз дораду садрнишин аст. вахш бошад аз 8 бозӣ 18 имтиёз ҷамъ овардааст, онҳо дар зинаи дуюм. ҷои таъкид аст ки ҳарду ин дастаҳо то кунун дучори бохт нашудаанд ва ду дастае ки то имрӯз ягон бохт надоранд дар лигаи олӣ маҳз дастаҳои Истиқлолу вахш ҳастанд. мумкин аст ки ин силсилаи худро дастаҳои мазкур давом диҳанд, яъне рақобати имрӯза мусови ҷанба шавад ва ё ин ки яке аз дастаҳо нахустин бохти худро дар ин мавсим таҷриба кунанд. ба ҳар ҳол хоҳем дид Тоҳир Тағоизода пасаш каме нодуруст рафт. ҳуҷуми навбатии футболбозони вахшро бозигарони мизбон бартараф карданд. рақобати бисёр ҷиддӣ дар маркази майдон ва футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб мешаванд. Амирбек Ҷурабоев ба канори чап тӯбро ирсол кард, аммо тавре дидем андаке баландтар буд ва Алишер натавонист онро дар майдон нигоҳ дорад. имрӯз гурӯҳи бениҳоят бузурги мухлисони дастаи вахши шаҳри Бохтар ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва бевосита дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дастаи худро пуштибонӣ ва ҳаводорӣ карда истоданд ки садои онҳо, дастгирии онҳо, мусиқинавозии онҳо ва хондани ҳар гуна шеру тарона хеле хуб ба гӯш мерасад. аз сӯи дигар мухлисони ашаддии дастаи Истиқлолро ҳам мо шумо мебинем. онҳо дар қисми шарқии варзишгоҳ нишастанд ва албатта интизор меравад ки дар ҷараёни бозӣ бо фаъолии бисёр хоси худ онҳо низ дастаи Истиқлолро ҳамаҷониба дастгирӣ ва пуштибонӣ мекунанд. аз канори рост гузариши бозигарони дастаи вахш боз ҳам натиҷа надод. каме дар мавриди мавқеъгирии футболбозони дастаи Истиқлол ман мехостам гуфта гузарам. аз рӯи он тарҳи ҷойгиршавие ки пешниҳод шуд дар саҳифаи расмии дастаи Истиқлол, имрӯз Аҳтам Назаров дар канори чапи хатти ҳуҷум бояд бозӣ кунад. аз канори рост Муҳаммадҷон Раҳимов ва дар нақши тагмуҳоҷим капитани даста Алишер Ҷалилов аст. ҳуҷумкунандаи марказӣ бошад Манучер Ҷалилов. Алишер гузариши ӯ паси бисёр хуб, вазъияти хатарнок аст. ин зарба бартараф мешавад дар ин ҳолат. худовар иҷозат медиҳад ки рақобат давом ёбад. Игор Черевченко сармураббии дастаи Истиқлол ҳоло дар маркази таваҷҷӯҳи мо аст. хуб ҷои ёдоварист ки дар рафти бозии имрӯза боз ҳам чун рақобати гузашта Николас Тошич дар ҳайати асосӣ аст. Муҳриддин Ҳасанов ки аз оғози мавсими ҷорӣ дар ҳайати аввалия бештар бозӣ мекард, бинобар сабаби осеб гирифтанаш дар бозиҳои охир аз ҳайати даста берун мондааст ва ҳатто дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии дастаи Истиқлол низ насаби ӯ дида намешавад. хуб дар хатти дифоъ бошад ҷои ёдоварист ки Табриз аз канори чап ва ҳамчунин бозигари дигар Ромиш Насруллозода аз канори рост дар хатти дифоъ бозӣ доранд. дар маркази майдон ба Амирбек Ҷурабоев Николас Лоуренс кӯмак мекунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, Насрулло Кабиров дар ин ҳолат қоида вайронкунии бозигарони мизбонро ба эътибор мегирад.
یک بار دیگر بیاید ببینیم. انم اینجا محمد جان رحیمов هرچند اشاره دارد که نه او قاعده بازی رو ویران نکرد ضد احسان بابویف، اما در صحنه تکراری دیده می شود که کمی هم باشد قاعده ویران کنی بود. مسافه کمی دور است تا دروازه، ولی سنت‌الله اسماعیلов اگر تلاش کند شاید ضربه راست هم زده میتواند. نه او اجازت میدهد طاهرجان تقوی‌زاده باشد، ارسال توپ را انجام داد. خیلی خوب بود این پرتافت. سергey یاورسکی به توپ نرسید. اصلا این فوتبال باز در قسمت دوم خیلی عالی بازی میکند و در جریان بازی‌های موسم کنونی لیگ عالی ما بارها دیدیم که یاورسکی چگونه در قسمت دوم بهتر از دیگران است. اینجا باشد به توپ نرسید فوتبال بازی مذکور. حالا توسط کناری راست به هجوم گذشته ایستاده است محمد جان رحیمов و او برای همدست‌هایش ضربه کنجی کار کرد. توپ به تونی بیکاتال رسیده از میدان بیرون برآمد. وضعیت استانداردی به اشتراک فوتبال بازان دسته استقلال و حالا باید ببینیم که از این امکانیت خود آنها چگونه استفاده میبرند. جلیلов ارسال توپ خیلی هم بلند و با همین توپ از میدان بیرون شد. خب موقعگیری بازیگران دسته استقلال رو برای شما شرح دادم. درباره موقعگیری بازیگران دسته وحشم چند حرف گفتنم لازم است. دوستان گرامی این تیم با سه دفاعگری مرکزی بازی میکند. اگر در رقابت‌های قبلی اینجا فشار فوتبال بازان دسته استقلال به نظر رسید، اما آدم کوواچ از همان حالت مشکل بیرون شد. امپونسا از او توپ رو میگیرند. داور اجازت میدهد که هجوم دوام یابد و باز هم فауلی علیشیر جلیلов در این حالت. داور کناری اشاره بر آن دارد که ضربه کنجی است. طاهرجان تقوی‌زاده اندک بحث کرد و اشاره بر آن داشت که توپ از پای علیشیر از میدان بیرون شده است. همچنین تونی بیکاتال هم همچنین اشاره ها داشت، ولی داور کناری ضربه کنجی را به قید گرفت. پرتافت نوبتی توپ هم نتیجه نمیدهد و باز هم ضربه کنجی است، اما این دفعه از کنار مقابل علیشیر اشاره میکند که بگذار توپ به بازی درآورده شود. بازیگران قامت بلند در حیاط دسته استقلال کم نیستند. آنها میتوانند در قسمت دوم خوف و خطر جدی را به میان آورند. امیربک جورابویف و سرگی یاورسکی این پرتافت رو برطرف میکنند. خب در حال خود امیربک از اوت توپ رو به بازی درآورده ایستاده است. و اوت اکنون به فایده دسته وحش است. خوب سه دفاعگری مرکزی اینها سرگی یاورسکی، تونی بیکاتال و علیشیر به حساب میروند. جای یادآوری است که با جای سیاوش اسرارов که چند بازی اخیر اینو مسئله اوسیب داشتنش در هیئت جا نمیگیرد، ما از دفعه اول به میدان برآمدن علیشیر баротов رو دیده ایستادیم. در مورد موقعگیری بازیگران دیگر من بالاتر حرف زدم که محمد جان ناسکов از کناری راست، طاهر تقوی‌زاده از سمت چپ به حیث لاترال ها هستند، یعنی اونها زیادتر به خط هجوم مایلند نظر به آنه که به خط دفاع برگردند. ولی البته حالت های ضروری حتما به قفا برگشته کمک میکنند. تونی بیکاتال ضد محمد جان رحیمов در این حالت قاعده بازی رو ویران کرده است. همین گونه اشاره بود از سوی داور. آغازی بازی امروزه طور میبینید این گونه سپری شد که بیشتر ما قاعده ویران کنی ها رو دیدیم از هر دو جانب. خیلی مبارزه خوب میبرد. در این حالت
احسان بابویف و توانست از امیربک توپ رو گیرد. بعداً امیربک زیدی او قاعده بازی رو ویران کرد. همین حالت احسان خود تربیت دیده مکتب فوتبالی وخش است. بعد از سالیانی زیاده که در حیاتی دسته خوجند سپری کرد، احسان بابویف به وخش برگشت و این موسم اکنون بازم با پیرانهای دسته مذکور بازی میکند. همچنین از خوجند علیشیر براتوف هم به حیاتی دسته وخش برگشت. منوچهر پسی او به محمد جان رحیمов و از او توپ رو میگیرند. بنجامین امپونسا خیلی خوب ادامه حرکت های او. داور چی اشاره میکند؟ نه، قاعده ویران کنی نیست، میگوید نصرالله کبیرов. پسی رومیش و محمد جان بود، اما بازیگران دسته وخش توانستند پیشروی حمله رو بگیرند و ارتباط رو بین بازیگران دسته استقلال برای یک لحظه قطع کردند. از مسافه دور اکنون ضربه اجرا شده خیلی بلند و نوانیق است. علیشیر جلیلов در این حالت ضربه زد. خب به این ترتیب دوستان گرامی، اگر ما هیئت اولیه دسته استقلال رو که در بازی گذشته بود بر مقابل هولبوک و اونجا 2-0 پیروز شدن با هیئتی که امروز دارد مقایسه کنیم، بعضی تغییرات رو می‌بینیم. در این باره کمی بدتر خواهیم گفت. وضعیت خطرناک است و چه ضربه خوبه بود از سوی محمد جان نسکوف. ماس او ضربه زد. دفاعگر کناری راست که خیلی خوب به هجوم پیوست شد و تا نزدیکی جریمه‌گاه حریف آمد و بعداً ضربه بسیار محکم و قوی از سوی او. یک بار دیگر میتوانید ببینید، اما بعداً برای ما شاید به هر حال ضربه زده محمد جان نسکوف رو تکرارا پیشنهاد کنند. حالا فرصتی آن است که ضربه کنجی رو ما و شما ببینیم. ارسالی توپ و فرصتی بهتری سرگئی یاورسکی، همون نفره که ما بالاتر گفتیم در خبر دوم بسیار خطرناک است. اینجا به طور عالی میجهد. البته این آمادگی مخصوصی فوتبالبازان دسته وخش است. با کنجی نزدیکی جریمه‌گاه ارسالی توپ و طور ما و شما دیده ایستادیم. در همان حالت سرگئی یاورسکی با سرضربه زد که اندکی خطا رفت. پرسینگ بسیار خوب است سوی فوتبالبازان دسته وخش. در همین لحظه ها آنها توپ رو گرفتند در مرکز میدان از حریف. احسان بابویف و کمی پاسی نادرست، نه معذرت میدونید این طاهرجان تقوی‌زاده بود که پاسی نادرست داد با همدستش نوریدین همراقولов. خوب، نظر به بازی گذشته در حیاتی دسته استقلال کیها نیستند. در مرکز میدان ما руслан хайлоев رو نمیبینیم. همچنین در نقشی نیم محافظتگری کناری رستم камолов نیست، شهرام سلیمانов و رضا دهقانی. همین 4 نفر امروز در هیئت اساسی جا نگرفتند. با جای آنها از دقیقه اول در بازی امروزه نیکولاس لورنس، علیشیر جلیلов، صادق جان قربانов و همچنین محمد جان رحیمов به میدان برآمدند. یعنی نظر به بازی گذشته که ضد هولبوک بود 4 تغییرات در حیاتی اولیه دسته استقلال دیده می شود. جای یادآوری است که رضا دهقانی اندکی آسیب دارد، از این سبب در حیاتی اساسی امروز جا نگرفت ولی در کرسی بازیگران احتیاطی هست. جوزف اوکار را با همراهی مهردین حسنов 2 نفره هستند که بینامر سلبی آسیب داشتند و من در بازی امروزه اشتراک ندارند. لحظه قبلی که ضد امیربک جورابویف قاعده بازی ویران شد ما و شما تکرارا دیدیم. حالا کمک تیوی رسانیده می شود با امیربک جورابویف و همچنین بازیگران دیگری دسته استقلال و وخش بازی باشد بعد از چند لحظه ادامه می‌یابد. جای یادآوری است که
амирбек дар моҳи гузашта беҳтарин футболбози дастааш эътироф шуд. аз сӯи дигар ӯро лигаи футболи тоҷикистон беҳтарин бозигари моҳ эътироф кард. дар моҳи апрел хело ҳунарнамоии олӣ дошт амирбек ҷурабоев. ирсоли навбатии тӯб мушкил буд қабули он барои муҳаммадҷон раҳимов, ҳарчанд ӯ талош кард, аммо тавре дидед натиҷа надод. дар ҳайати дастаи бахш бошад, назар ба бозии гузашта танҳо як тағйирот аст. дар он бозӣ дар ҳайати асосӣ дар сегонаи хатти дифоъ дар паҳлӯи Сергей Яворский ва Тони Бикатал ҳусейн Нурматов ҷо гирифта буд. имрӯз бошад ба ҷои ӯ Алишер Баротов аз дақиқаи аввал ба майдон баромадааст. дигар тағйирот нест дар ҳайати ин даста. боз ҳам кӯмаки тиббӣ лозим аст ба футболбози дастаи Истиқлол. биёед бубинем ҳолате ки бениҳоят бархурди шадиде буд ҳангоми афтидан ба замин. аз чанд зовияи дид барои мову шумо ҳамон ҳолатро пешниҳод карда истоданд. чунин ба назар мерасад ки ҳам аз дасташ ва ҳам аз камараш осеб гирифт дар ҳолати қаблӣ футболбози дастаи Истиқлол. албатта лаҳзае ки ӯ баланд ҷаҳиду барои тӯб мубориза бурд ва баъдан вақте ба замин афтид тавре дида мешавад ду нафари дигар ҳам барои тӯб талош мекарданд. як нафари аз ҳайати Истиқлолу Вахш, аммо онҳо каме канораҷӯӣ карданд ва дар натиҷа Николас Лоуренс баъд аз бархурде ки дошт андаке осеб гирифт. гурӯҳи бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи Истиқлолро барои мо нишон доданд. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ имрӯз дар ҳайати эҳтиётӣ ё дар нимкати захиравии дастаи Истиқлол тавре мо мебинем як қатор бозигароне ҳастанд ки узви дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар мебошанд ва ба наздикӣ соҳиби рӯхат ба чемпионати ҷаҳонии соли 2025 байни наврасони то 17 сола шуданд. аз ҷумла Мустафо Ҳасанбеков, Меҳрубон Одилзода, Рамазон Бахталиев ва Муҳаммад Назриев. ду нафари онҳо аллакай дар бозии гузашта ба майдон баромаданд. Муҳаммад Назриев ва Меҳрубон Одилзода барои ҳардуи онҳо ин нахустин бозӣ дар лигаи олӣ бо пиранҳои дастаи Истиқлол буд. Истиқлол аз ҳар ҷиҳат дар пешбурди футболи ватанӣ саҳмгузор аст. ин нуктаро бояд махсус ишора кунем ва дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар 7-8 футболбози ҳамин даста ҳунарнамоӣ мекарданд ки узви дастаи ҷавонони Истиқлол ҳастанд ва бо ҳунарнамоии бисёр хуби худ тавре гуфтем баҳри ба даст овардани рохат ба чемпионати ҷаҳонии FIFA 2025 ки дар моҳи ноябр дар кишвари қатар сурат мегирад саҳми худро гузоштанд. ман дар ин замина фикр мекунам кори бисёр ибратомӯзу шоиста дорад Истиқлол ки дастаҳои дигар ҳам метавонанд ба он пайравӣ кунанд. албатта баъзе аз ин футболбозон шояд дар бошгоҳи дигар тарбия гирифтанд, аммо айни замон бевосита футболбозони худи Истиқлол ҳастанду дар ҳайати ин тим бозӣ мекунанд. вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи Истиқлол дар ҳамин ҳолат ва тавре мо дидем дақиқаи 20 ҳолатеро ба миён меорад ки Алишер Ҷалилов зарбаи бисёр хатарнок зад. ту ба Алишер Баротов расида баъдан самти худро каме дигар кард. тавре мебинед дасти Алишер Баротов ба баданаш хело ҷафс нигоҳ дошта мешуд. ягон шубҳаҳо дар мавриди он ки бозӣ бо даст буд онҷо вуҷуд надорад. ромиш паси хато аз сӯи ӯ дар маркази майдон ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Вахш гузашт.
Соли тӯбро мебинем. Ба канори рост партофти тӯб. Ва дар ин ҳолат акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. алишер баротов қоидаи бозиро вайрон кард. бар муқобили ҳамноми худ дар ҳамон лаҳза қоида вайронкунӣ баротов дида шуд. аҳтан назаров паси ҷавоби ӯ ба самти муҳаммадҷон раҳимов буд. инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва довар ишора дорад ки тоҳирҷон тағоизода зидди муҳаммадҷон раҳимов қоидаи бозиро вайрон карда буд. футболбозони истиқлол каме саросема шуданд. зуд тӯбро ба бозӣ дароварданд, аммо тавре дидем чунин осемасарии онҳо ҳеҷ натиҷае надод. ва корти зард рафт футболбози дастаи истиқлол алишер ҷалилов корти зард гирифта истодааст дар ин ҳолат. бояд бубинем чунин ба назар мерасад ки мумкин пои ҳарифро зер карда буд алишер дар лаҳзаи қаблӣ. хуб инам гурӯҳи мухлисони ашадӣ дастаи вахши шаҳри бохтар аст ки барои мо нишон доданд. наздики 100 километр масофаро тай карда ба пойтахти кишвар омаданд то ин ки аз наздик тими дӯстдоштаи худро дар ин бозии ҳассос ва муҳим, тавре болотар гуфтем, шояд бозии марказии марҳилаи якуми чемпионат ҳам гӯем хато нахоҳад буд, дастгирӣ ва пуштибонӣ кунанд. вахш аз соли гузашта ин тараф эҳьё шуда истодааст ва бубинед ки мавсими гузашта агар онҳо дар шашгонаи аввал мусобиқаро ҷамъбаст карда бошанд, пас имсол ҳадафҳо боз ҳам бузургтар аст ва даста ҳатман аз як тараф баҳри зинаҳои ифтихорӣ талош мекунад, аз сӯи дигар тавре коршиносони футболи меҳан ишора мекунанд. ин даста имкон дорад зидди истиқлол то ба охир барои қаҳрамонӣ мубориза барад, зеро аз нигоҳи зарфияти кадрӣ хело пурқувват аст. توپ در اختیار فوتبالبازان وخش بود. از این رو قاعده ویرانکنی رو داور به اعتبار نگرفت و سوی دیگر وخش آمادگی جدی دید با آغاز موسم کنونی. دسته مذکور در کشور ترکیه جام تعلیم و تمرینی گذراند. چند بازی سنجشی هم برپا کرد و اینک طور ما از آغاز موسم کنونی دیدیم نتیجه هم خود بازگو کننده آن است که بخش هدف‌های بزرگ دارد و آمادگیش هم در سطح بسیار خوب است. سرگئی یاورسکی قاعده بازی رو ویران کرد. بودن حالت‌هایی که بخش غیر انتظار برای خود امتیازها را از دست داد. مخصوصا در بازی دوره گذشته وقتی آنها ضد برقچی 2-0 پیشرفت بودند، اما در آخر 2-2 کردند، یعنی به حریف امکان دادند که کم بکنند. و اون که در بازی با دسته حاصلات وقتی آنها پیشرفت بودند، حتی یک نفر زیادتی بودند، در قسم دوم با حاصلات امکان دادند که حساب را برابر کنند. جا پیشروی هجوم نوبتی دسته بخش گرفته شد. امیربک جورابویف خیلی خوب هم دستایش کمک کرد. بازیکن دسته بخش توپ را برمیگردونند. ادامه هجوم را خواهیم دید. احسان بابویف در میکند، اندک به توجهی او باعث بران شد که توپ را از او بگیرند فوتبالبازان دسته استقلال. و باز یک مورد دیگری که قاعده بازی ویران می شود. بنجامین امپونسا ضد الشیر جلیلوف.
қоидаи бозиро вайрон кард. خیلی زیاد قاعده ویرانکنی‌ها در بازی امروز هستند دوستان گرامی و همین پای در هم بلند شدن صدای هشتکی داور امکان داده است که ما یک بازی منظم و گویم دور و دراز رو بدون قاعده ویرانکنی‌ها ببینیم. البته دخالت داور هم اینجا طلب کرده میشود در موردهایی که قاعده بازی ویران میشود، اما پیوسته صدای هشتک رو بلند کردن امکان نمیدهد که یک منظمی یک گویم نظم و ترتیبی معین در بازی هر دسته با وجود آید. خب توپ از میدان بیرون شده است در این حالت. نیمکتی بازیگرانی نوبت‌پایی دسته بخش و اونجا فتح‌الله رو می‌بینیم. نفری که یکی از بازیگرانی موفق در فوتبال کشور است و همچنین نفری که سالیان زیاد شرف دسته استقلال دوشنبه را دفاع کرده است. بیش از 10 سال در استقلال بود و یکی از بازیگرانی بسیار مهم هم در دوره تأسیس دسته استقلال و دوره پرقوت‌شوی تیم به حساب می رود. فتح‌الله آن نسل فوتبالبازانی که در سال 2007 در چمپیونات جهان اشتراک کرده بودند اساسی دسته استقلال را برای سالهای بعدی حتی میتوانیم بگیم برای 10 سال بعدی تشکیل دادند که میان آنها نوریدین دورانов فتح‌الله از جمله بازیگرانی محوری اعتراف می‌شدند. ضربه کنجی به فایده دسته مهمان است. در قطار آن دو چهره که بالاتر گفتیم همچنین فوتبالبازان دیگر هم بودند. در ابتدا صمد شاهظهورов، ایرج رجبov و چندی از بازیکنان دیگر که در همان چمپیونات جهانی فیفا بین نوکرسان تا 17 سال اشتراک کرده بودند. فرصتی نوبتی اما یاورسکی باز هم نوانیق ضربه میزند. از چی باشد بازیگران دسته استقلال با وجود آن که میدانند از کی خوف و خطر اساسی به میان میآید یاورسکی را محکم نکرده ایستادند. الکی 3 فرصت برای فوتبالباز اوکراینی پیدا شد، اما امکانات را حالا سرگئی یاورسکی به طور ضروری استفاده نبرده است. Тони Бикатал паси хато медиҳад. Амирбек Ҷурабоев идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи истиқлолро мебинем. ирсоли топ ба дохили ҷаримагоҳ ва Адам Ковач хело хуб аз мавқеи худ пеш баромад дарвозабон ва ин ҳолатро бартараф кард. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат чӣ гуна ирсоли туп буд. шонси бисёр хуб метавонад пайдо шавад. Зарбаро мебинем ва фурсати беҳтарин барои дастаи бахш. як лаҳза хунукназарии дифоъгари дастаи истиқлол ба чӣ оварда мерасонад. Нуриддин Ҳамрохулов фирор кард ва дарҳол зарба зад сӯи дарвозаи ҳариф. таваҷҷӯҳ кунед Содиқҷон Қурбонов фикр кард ки туп аз ӯ мегузараду ҳамдастааш Акпуҷа онро бартараф мекунад, аммо мо тавре дидем инҷо иштибоҳи ӯ боис бар он шуд ки Нуриддин тупро гирад ва шонси беҳтарин барои ӯ ба миён омад. Акпуҷа бо ҳамроҳии Стошич дар якҷоягӣ ин ҳолатро бартараф карданд. вазъияти стандартии навбатӣ. ирсоли тупро мебинем.
ва боз ҳам партофт ба самти Сергей Яворский буд. ин маротиба ӯ ба тӯб нарасид ва футболбози дигари Вахш ки хост зарба занад сӯи дарвозаи ҳариф. агар хато накунам Алишер Баротов ки зарба зад, ӯ низ комёб нашуд. Бенҷамин Ампонса пас ба марказ ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. зидди Димитро Биланок қоида вайронкунӣ дар ин ҳолат дида шуд. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ сегонаи футболбозони хатти ҳуҷуми дастаи Вахш дар мавсими кунунӣ хело олӣ ҳаракат карда истоданд. инҷо фурсати навбатӣ барои дастаи Вахш боз ҳам ба миён омад. ҳатман барои мо саҳнаи таклидӣ ҳолати қаблиро пешниҳод мекунанд ва то рафт фишор аз сӯи дастаи Вахш зиёд мешаваду имкониятҳо низ барои бозигарони шаҳри бохтар зиёд гардида истодааст. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳуҷуми қаблӣ. Муҳаммадҷон Насков пас дод ва зарбаи задаи Нуриддин Ҳамрохулов ба кунҷи наздики дарвозаи ҳариф зарба зад, аммо ин ҳолатро тавре дидед Николас Сошич бартараф карда тавонист. бартарӣ хело ҳам зиёд аст дар ҳамин лаҳзаҳо ба фоидаи дастаи Вахш, яъне ҳуҷумҳо, имкониятҳои голзанӣ ва дар маҷмӯъ вазъиятҳои хатарнок бештар маҳз бо иштироки онҳо ба миён омада истодааст. Истиқлол аз ин ҷиҳат дучори мушкилӣ аст. ва хатои навбатии футболбозони дастаи Истиқлол ба худ чандон монанд нестанд бозигарони ин тим дар ин лаҳзаҳо. Истиқлол ҳам нақша дошт дар хориҷи кишвар ҷамъияти таълиму тамринӣ гузаронад дар моҳи феврал, аммо андаки мушкилиҳо дар заминаи ҳуҷҷатҳо ба миён омаданд ва бояд ёдовар шавем ки баъдан Истиқлол ҷамъияти таълиму тамринии худро бевосита дар душанбе гузаронд. ҳар сол ин тим вақте пайваста дар хориҷи кишвар ҷамъиятҳои таълиму тамринии худро барпо мекард, омодагии беҳтар медид ба рақобатҳои лигаи олӣ. мавсими ҷорӣ чунин ба назар мерасад ки аз ин ҷиҳат андаке бозигарони дастаи Истиқлол ки ба пуррагӣ тайёр нашуданд, дар баъзе аз бозиҳо дучори мушкилӣ шуда истоданд. Сергей Яворский хато мекунад. Манучер Ҷалилов дарҳол аз ҷои худ боло шуд. ирсоли навбатии тӯб ва чӣ ҳолат? офсайд аст ба фикрам ё на? агар офсайд набошад, эҳтимоли вайрон шудани қоидаи бозӣ шояд баррасӣ шавад. як бори дигар биёед бубинем. офсайд нест инҷо, аммо қоида вайронкунии Муҳаммадҷон Раҳимовро ба фикрам ба эътибор гирифтанд. хуб, довар иҷозат медиҳад ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад ё на? ҳоло на, дӯстони гиромӣ, зеро Насрулло Кабиров ишора карда истодааст ки бо ҳамкасбони худ аз утоқи вар дар иртибот аст. биёед бубинем. тавре гуфтем, агар офсайд набошад, эҳтимоли таъини пеналти ҳам инҷо баррасӣ мешавад. на, чизе нест. довар иҷозат медиҳад то ин ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад. то
тоириҷон тағоизода пас дод ба марказ. инҷо фишори футболбозии дастаи истиқлол буд. акнун эҳсон бобоев бояд аз ҷои худ бархезад. пешрои ҳамлаи навбатии дастаи истиқлол гирифта шуд. тони бикатал ва пас ба Сунатулло Исмоилов буд, аммо тавре дидед Николас Лоуренс дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. Сунатулло Исмоилов дар бозии гузаштаи дастаи вахш беҳтарин бозигари дидор интихоб шуд. хеле ҳунарнамоии хуб нишон дод. ва умуман тавре мо гуфтем сегонаи футболбозони хатти ҳамлаи дастаи вахш дар мавсими кунунии Лигаи Олӣ беҳтарин сегонаро ташкил медиҳанд. инҷо ирсоли навбатии туб, аммо аз Акпуҷе туб намегузарад ва дар ҳисоби Нуриддин Ҳамрохулов 5 гол аст, дар ҳисоби Димитро Биланок ва Сунатулло Исмоилов бошад 4 голӣ. акнун шумо тасаввур кунед ки онҳо дар якҷоягӣ 13 голи дастаи вахшро дар мавсими кунунӣ ба ҳадаф расондаанд. дар маҷмӯъ дастаи вахш 16 гол задааст ва баъд аз Эсхата тиме аст ки бештар аз ҳама гол дорад. Эсхата аз ҳисоби 4 голе ки дирӯз ба дарвозаи Паншер ворид кард, аз ин ҷиҳат пеш гузашт. фурсати бисёр хуб метавонист пайдо шавад, аммо Манучер Ҷалилов ба пуррагӣ натавонист он зарбае ки мехост иҷро кунад ба он комёб шавад. як бори дигар ирсоли туб ба самти Манучер такроран барои мо пешниҳод мешавад ва кӯшиши ӯ барои иҷрои зарбаи пуштнокӣ дида шуд. истиқлол барои мисол 13 гол задааст. вахш бошад 16 гол ба ҳадаф расондааст. ва аз ҳамин 16 голи даста тавре мебинед 13 тоашро бозигарони хатти ҳуҷум ба ҳадаф расондаанд. ин хело нишондиҳандаи назаррас аст. содиқҷон Қурбонов дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. тоириҷон Тағоизода, паси ӯ Нуриддин Ҳамрохулов, Сунатулло Исмоилов, ирсоли туб паси ӯ ва чӣ гуна шонс, вазъияти хатарнок аст, аммо Димитро Биланок дар ин лаҳза комёб намешавад. футболбози украинӣ хело хуб ба самти туб ҳаракат кард ва зарба ҳам зада тавонист. як бори дигар шумо хоҳем дид, аммо комёб нашуд. агар Димитро ҳам дар ин лаҳза ба туб намерасид, пас Муҳаммадҷон Насков аллакай тайёр буд, вале барои Насков зарба задан мушкилтар мешуд аз ҳолати қаблӣ. Бенҷамин Ампонса хеле хуб ба қафо баргашту кӯмак кард, аммо паси баъдии ӯ хато буд. инҷо бошад қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале корти зард ба Эҳсон Бобоев. аз ҳисоби шумораи кортҳои зард баробарӣ аст. Алишер Ҷалилов аз Истиқлол ва Эҳсон Бобоев аз Вахш. хуб як бори дигар метавонед бубинед бо ҳар роҳу восита Эҳсон мехост пешроҳи футболбози ҳарифро бигирад ва тавре мо дидем баъдан вақте бо пой ҳангоме ки ҳаракат карду пешроҳи ҳарифро нагирифт, ҳангоми афтиданаш бо даст ба рони пои футболбози дастаи Истиқлол бархӯрда буд. вазъияти бисёр хатарнок аст. аз ин ҳолат зарбаро рост сӯи дарвоза иҷро кардан мумкин аст. дӯстони гиромӣ, се футболбози Истиқлол дар назди туб ҳастанд ва боз се нафари дигар наздиктаранд. дар маҷмӯъ ҳоло 4 нафар. ки зарбаро мезанад? Манучер зарба мезанад ва бисёр хуб, аммо дарвозабон Адам Ковач боз ҳам аз ӯдаи кори худ баромад.
нофаҳмӣ байни бозигарон. хуб биёед бубинем ҳолати ба миён омадаро зидди Аҳтам Назаров. чун ба назар мерасад ки қоидаи бозиро вайрон кард Муҳаммаҷон Насков. баъдан байни ӯ ва Аҳтам Назаров танишҳои лафзӣ ба миён омад. сипас футболбозони дигари дастаи Истиқлол ба ин ҳолат ҳамроҳ шуданд. аз бахш ҳам нафарони дигар омаданд, вале довар сари вақт дахолат карду тавонист ҳар ду тарафро ором кунад. ба ҳар ҳол Муҳаммаҷон Насков бояд эҳтиром гузорад ба Аҳтам Назаров, чун Аҳтам бевосита капитани тими миллии кишвар аст. яке аз бозигарони хушахлоқ дар лигаи олӣ эътироф шудааст ва бояд дар ин гуна мавридҳо албатта бозигарон ба ҳамдигар гузашт кунанд. дар мавриди мавқее ки Аҳтам Назаров имрӯз бозӣ дорад, ман мехостам каме ҳарф занам дӯстони гиромӣ, чун болотар гуфтем ки дар саҳифаи расмии дастаи Истиқлол дар сомонаи иҷтимоӣ ӯро имрӯз ба ҳайси муҳофизатгари канорӣ аз самти чап нишон доданд, дар ҳоле ки Аҳтам албатта дифоъгари канорӣ аст. инҷо вазъияти хатарнок ба миён омад ва чӣ фурсате аз даст меравад барои дастаи Истиқлол дар ин ҳолат. ва довар ба зарбаи кунҷӣ ишора карда истодааст. хуб, Насрулло Кабиров ишора мекунад ба Манучер Ҷалилов ки агар ҳоло ишорае шавад аз ҳуҷраи ВАР ҳатман дида мебарад ин ҳолатро, аммо ба назари ӯ чизе нест. ва партофти бисёр хуби Аҳтам Назаровро мо дар ин ҳолат дидем. дар воқеъ Аҳтам он чизе ки болотар гуфтем, яъне дар канор бозӣ надорад, балки дар маркази хатти ниммуҳофиза имрӯз ӯ ҳунарнамоӣ карда истодааст. ирсоли тӯб дарвозабон Адам Ковач боз ҳам пеш мебарад ва ин ҳолатро бартараф мекунад. рақобат байни Истиқлолу Бахш то рафт пуршиддат мешавад. дӯстони гиромӣ, Алишер пешрӯи партофти ӯ гирифта нашуд. вазъияти хатарнок аст ба дарвозабон Адам Ковач, аммо офсайд ҳам будааст. дӯстони гиромӣ, ва биёед бубинем ки воқеан ҳам офсайд буд ё на. дар саҳнаи такрорӣ мо шумо ин ҳолатро дида метавонем. бале, каме ҳам бошад офсайд буд барои Муҳаммаҷон Раҳимов дар ҳамон лаҳза. дар саҳнаи такрорӣ ин чиз хело хуб дида шуд. партофти тӯб ба сӯи Алишер Ҷалилов бошад бисёр хуб буд. Адам Ковач ҳам дар навбати худ сейви бисёр муҳимеро ба қайд гирифт. ҳарчанд он дар поёни рақобат ба қайд гирифта намешавад. мо дар назар дошта оне ки офсайд буд. оҳиста оҳиста дар поёни қисми якум фишори дастаи Истиқлол зиёдтар шуд ва имкониятҳои хуби голзаниро ҳам футболбозони дастаи Пойтахт ба миён оварданд. ёдовар мешавам ки дар оғози бозии имрӯза аслан ҳуҷумҳо чандон зиёд набуд аз ҳар ду тараф, вале дар миёнаи қисми якум бартарӣ насиби вақт шуд ва чанд вазъияти хатарнокро мо бо иштироки дастаи меҳмон дидем. Ториҷон Тақойзода, паси ӯ ба Нуриддин Ҳамроқулов, албатта хато иҷро мешавад. Содиқҷон Қурбонов, пас ба канори рост Муҳаммаҷон Раҳимов, дурудароз тӯбро нигоҳ дошт ва ба ҳар ҳол дар ихтиёри ӯ тӯб боқӣ монд. инҷо бошад акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. зуд футболбозони Истиқлол тӯбро ба бозӣ медаронанд ва довар боз ҳам дар ҳолати дуюм низ қоида вайронкуниро ба эътибор мегирад. ҳоло ба назди худ даъват карда истодааст Насрулло Кабиров, футболбози дастаи Бахшро. хуб, бевосита он таниш ва нофаҳмие ки байни ин ду нафар буд дар ҳолати қаблӣ, боз ҳам дар чанд лаҳзаи пештар аз ин идома дошт. аз ин рӯ онҳоро ба назди худ даъват карда суҳбате анҷом медиҳад бо ин футболбозон. дар ҳолати дуюм ҳам вайрон шудани қоидаи бозӣ дида шуд. аз вазъияти стандартӣ ирсоли тӯбро мебинем. хело баланд ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун баромад.
вақти асосии дӯстони гиромӣ хотима ёфт дар қисми якум. 3 дақиқа вақт илова шуд ба нимаи аввал. фишори футболбозони Истиқлол инҷо онҳо тӯбро гирифтанд. иштибоҳи бисёр дағал аст албатта дар назди дарвозаи худ тӯбро аз даст додан, аммо бозигарони дастаи бахш ба ҳар ҳол аз ҳолати мушкилӣ қарибӣ берун мешаванд. Димитро Биланок, Пасию идомаи ҳуҷумро мебинем ё на? На. Дар ин лаҳза Амирбек Ҷурабоев баргашт ва тавонист пеши роҳи ҳамлаи ҳарифро бигирад. ба канори рост мехост пас диҳад Эҳсон Бобоев, аммо комёб нашуд. боз як вазъияти стандартии дигар бо иштироки футболбозони дастаи меҳмон. ирсоли тӯбро мебинем. Сергей Яворский инҷо акнун ба ӯ муяссар шуд ки ба ҳар ҳол зарба занад ва тавре дидед ин зарба ҳам бартараф шуд. Тони Пикатал пас ба Сергей Яворский. масъул ҳоло албатта кӯшиш хоҳад кард то масири ҳуҷуми ояндаро муайян кунад, аммо бозигарони дастаи бахш саросема нестанд. боз тӯбро ба қафотар бармегардонанд. 1 дақиқаи дигар вақт аст аз дақиқаи илова кардаи довар. ромиш тӯбро нигоҳ медорад. дар бозии гузаштаи дастаи Истиқлол муқобили Ҳулбук голи бисёр зебое зад Ромиш Насруллозода ва дар ниҳояти кор ӯро беҳтарин бозигари ҳамон дидор ҳам эътироф карданд. Назаров пас ба канори чап боз тӯбро ба Ахтам бармегардонанд. вазъияти хатарнок аст ва ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, аммо ба бозигарони Истиқлол муяссар нашуд ки ба тӯб расанд. партофти дигар бора аз канори рост ҳам натиҷа надод. хуб бо ҳамин 3 дақиқа вақт илова шуда ба нимаи якум дӯстони гиромӣ хотима меёбад ва садои ниҳоӣ ушда ки довар ҳам аз анҷоми қисми якуму шуморо дар ҷараён гузошта истодааст. бидуни гол 0-0 рақобат ҷамъбаст шуд. хело рақобати пуршиддат, ҷолиб ва диданиро дастаҳо барои мо пешниҳод карданд. имкониятҳои голзанӣ барои ҳар даста буд, аммо то кунун ҳисоб шуда наштааст. каме ба танаффус мебароем дӯстони гиромӣ ва баъдан бармегардем ба тамошои қисми дуюм бо иштироки бозигарони Истиқлолу Бахш ба бозии марказии даври ҳаштум ва шояд тамоми марҳилаи якуми Лигаи Олӣ. бо мо бошед.
Аз таомҳои дӯстдоштаи худ бо таъми московский провансаль аз бренди «Я люблю готовить» лаззат баред. ӯ хӯроки болаззатро ба таъми беҳамто мубодал мегардонад. Я люблю готовить. роҳи эҷод ҳамеша мушкил ва тӯлонӣ аст, аммо ин роҳ бо наздикон осону наздик мешавад. ҷони модак анен гонорари аввалии ту. дар замони хурдӣ ба ман орзу карданро модарам омӯхт. падарам роҳҳои ба орзу расиданро ёд дод. онҳо ба ояндаи ман бовар доштанд ва мегуфтанд ки ҳеҷ гоҳ аз орзуҳоям даст накашам. акнун ту ҳатман ситораи шинохта мешавед. ҳамин орзуҳоям ва боварии наздикон буд ки маро ба саҳнаҳои бузурги ҷаҳонӣ овард. дастгирии наздикон яке аз омилҳои муваффақ гаштан аст. ҳамеша бо наздикони худ мемонад. эсхада пунк барои наздикон. ман медонам ки хонаводаи ман чиро дӯст медоранд. онҳо бештар креми фахак, пухтаҳои пуркардашудаи шаҳдору сурхрангро дӯст медоранд. вале ман дӯст медорам вақте ки ҳамаи хӯрокҳои ман як хел хуб омода мешаванд. ана барои ҳамин ман таъми қаймоқии шедрая летаро интихоб мекунам. ман медонам ки дӯст медорам. шедрая лета. фанта бо маззаву ранги он. шумо мафтуни ҳамин афлесун шавед. биёед фантаро бо худ бигиред. аз маззаи рӯҳафзо баҳра баред. аз таомҳои дӯстдоштаи худ бо таъми московский провансаль аз бренди «Я люблю готовить» лаззат баред. ӯ хӯроки болаззатро ба таъми беҳамто мубодал мегардонад. Я люблю готовить. با خولشکه سالی پاستا بخی همه خوب یه؟ روچو ایتری سودی بابا ای خدر داده فرار میزنی های عصبانی نشوید. عیبی من نه، عیبی تیرزه شما. اگر خسته شدگی باشد این خبر مست برای شما. شرکت لگا تیرزهای پلاستیکی اینووا 76 رو برای شما پیشنهاد می‌نماید که آن از 6 کامره عبارت بوده. نمی‌گذارد تا که چنگ، خنکی، گرمی و آواز خنکی من را داخلی خانه‌تان کند. اگر به شما پسند آید من رقم تلفن را به شیشه ماشین شما می‌گذارم. لگا راحت را احساس نما. روزتان بخیر باشد. خاکو از نام من سکیت کرد. تمام. شتابت بگراو تو 100,000 سومانی با یک شناسنامه تا 10,000 سومانی. بله این شوخی نیست. برای احتیاجات معیشی خود از بانک اسخاتا تا 100,000 سومانی مبلغ را بگراو و تا 10,000 سومانی را تنها با یک شناسنامه گیرید. نقشه های خود را به فردا نگذارید. تعمیر خانه، تشخیصی ماشین، مبل و تکنیکای نو را خریداری نموده نزدیکان خود را خوشحال نمایید. با 808 زنگ زنید درخواست شما را قبول می نمایید. اسخاتا بانک برای نزدیکان. ман медонам ки хонаводаи ман чиро дӯст медоранд. онҳо пухтаҳои сурхрангро дӯст медоранд. ана барои ҳамин ман таъми қаймоқии шедрая летаро интихоб мекунам. ман медонам ки дӯст медоранд. шедрая лета. Поддайся этому шипению, погрузись в эту апельсиновую свежесть. Фанта! Попробуй этот неотразимый вкус.
وقتی که ادن آزار 16 ساله و 10 ماه و 17 روزه بود، اولین بار با دستگیری کلاود پوئل روز 24 نوامبر در لیگ یکم به میدان برآمد. دسته لیل که در موسم قبلی یکمین بار در طول فعالیتش به دور چهارک نهایی لیگ قهرمانها برآمده بود، حالا دیگر در این مسابقه اروپایی نبود و به جای آن آینده سازی میکرد. با بازیگران نظیر دبوچی، کبای، باستورز، رامی و آبرانیاک. آزار در یکمین موسمش همگی 33 دقیقه بازی کرد و تنها در موسم بعدی با راهبری رودی گارسیا این استعداد بلگیوی اوج گرفت، زیرا آن زمان پوئل به لیون گذشته بود. پس از 30 بازی در هیئت بزرگسالان او در مقابل آسرا از نیمکت احتیاطی به میدان برآمد و نخستین گلش را زد. این جوان ناترس میان بزرگان تیم احساس فشار نمیکرد و این برخی هم دسته های بزرگش را ناراحت میکرد و از او میخواستند در تمرین ها جدی‌تر و مسئولیتناکتر باشد. اما فوتبال این بازی است و آزار از بازی با توپ لذت میبرد. بازی با پای چپ و راست، سرعت و صفت بازیش با پای راست دفاعگران را سردرگم میکرد. وقتی هم دسته هایش میدانداری میکردند، او را ضرور بود نیروی جسمانیش را تقویت بخشد. در هر حال اولین برآمدش مقابل دسته سنت اتین با موفقیت بود. او حساب را در نیمه یکم باز کرد و لیل 3-0 غالب شد. دقیقاً روز بعدی که هنوز 18 ساله نبود، یکمین بار دیوهای سرخ از او دعوت کردند و تمام جامعه فوتبالی و مربی تیم ملیش مفتون او شده بودند. من بازی با لیل با سنت اتین را تماشا کردم و واقعاً خوب بازی کرد و نشان داد بازیگری با مهارت است. این آغاز هنگام آفری در فعالیت بین المللیش بود. دوام 15 سال او 126 بار افتخار به تن کردن لباس تیم ملی را داشت و در 60 بازی کاپیتانی دسته بود. اشتراکچی جام فرانسه در موسم 2008-2009 و زینه پنجم در لیگ آینده امیدوار کننده را برای لیل رقم میزد. آزار با زدن 4 گل و 2 ارسال گل آور در یکمین موسم واقعیش در فوتبال فرانسه خوب درخشید. وقتی عامل شگفت‌انگیزی از بین رفت، لیل و بازیگر بلگیویش با مشکل دچار شدند. زیرا در موسم بعدی پس از 10 بازی 10 امتیاز داشتند و در جدول مسابقه در زینه 15 قرار گرفتند. اما تیم از خود استواری نشان داد و نیمه یکم موسم را با 7 پیروزی پی در هم و 26 گل به انجام رسانید. ادن در باغ سرسبز خود در میدان باشگاه نوردلیل متروپول آخر ماه مارس سال 2010 او تأثیرات زیادی به مخلصان گذاشت، زیرا بازی دستوی عالی کرد و 3 ارسال گل آوری او پیروزی 4-1 را بر مونپلیه تامین نمود. ادن آزار با 5 گل زده‌اش و 10 ارسال گل آورش دوباره بهترین بازیگر جوان شد. آن موسم او تنها در یک بازی لیگ یکم نبود. دوام 2 سال بعدی در همه بازی ها به میدان می برآمد. در موسم 2011 وقتی که مارسل، باردو و لیون داوطلبان چمپیونی بودند، لیل تیر ماه آن سال با سگانه قویش آزار و ساو ژروینیو چمپیون فرانسه شد. هنگام بازی در ولودروم ضربه نشانرس نابغه بلژیا با عنوان یکی از لحظه‌های ماندگار در تاریخ فوتبال فرانسه دانسته شد. بازیگر رقم 26 آزار مهارت فنی و چالاکیش را نشان داد و نیرومندیش را اثبات نمود. آیا این بهترین گل در فعالیتت بود؟ بله، همینطور، چون آن را در میدان بزرگ به ثمر رساندم و آن را با پای چپ هم زدم. مردم داد می‌زدند که بزن و من هم زدم و خوب هم زدم. با راهبری دیریژور خود که 7 گل و 11 ارسال گل آور داشت، آنها در لیگ جام فرانسه را به دست آوردند. دسته از سال 1950 یکمین بار قهرمان لیگ یکم شد. این جوان نابغه در سن 20 سالگیش رسما بهترین بازیگری لیگ یکم شد. پنجمین موسم برای بازیگری بلگیوی موسمی درخشش بود. در آن زمان لیگ یک شاهد مهارت‌های بالای بازیگریش بود و آن موسم او را همچون نشانزن استوار معرفی نمود.
азар дар 8 бозӣ дар задани гол саҳм дошту якумин дублро дар муқобили сент этьен дар майдони жофрум гишар ба сабт расонид. Дар 10 бозӣ 4 гол ва 6 ирсоли головар низ дошт. бо вуҷуди эҳтиром ба ҳамаи бозигарони Лил, ин азар буд ки моро сарнагун кард. истеъдоди ӯ нақши ҳалкунанда дошт. пас аз чанд мавсим ниҳоятан азар ба бошгоҳи челси пайваст. ӯ бо мухлисону майдони Лил хайрбоди хуб кард, зеро дар муқобили Ненс хет-трик сабт намуд ва ин омори фавқуллодаро ба номаш сабт кард. 20 гол ва 18 ирсоли головар дар он сол. давоми тақрибан 5 сол ӯ ба таври миёна дар ҳар дуюмин бозӣ нақши калидӣ дошт. барои сабти хет-трик дар Лигаи 1 то охирин бозиам сабр намудам ва сабрам меваи ширин дод. Лигаи 1 метавонад дар як чиз мутмаин бошад. Эден Азар ҳамеша амалкарди олӣ дошт. бо ташаббуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ санаи 7 майи соли 2024 аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид хатнома оид ба эълон намудани рӯзи 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол дар саросари ҷаҳон қабул гардид. футбол забонест ки одамонро сарфи назар аз миллату фарҳанг муттаҳид мегардонад. футбол на танҳо бозист, балки воситаи муҳими таъмини сулҳу дӯстӣ дар дунё мебошад. рӯзи ҷаҳонии футбол дар тамоми дунё, хусусан дар кишвари зебои мо, ҷумҳурии Тоҷикистон, бо шукӯҳ ва шаҳомати хоса таҷлил мегардад. қобили зикр аст ки соли 2024 дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар бахшида ба ин рӯйдоди таърихӣ бо фарогирии кӯдакону наврасон, ҷавонону калонсолони дилдодаи футбол фестивалу чорабиниҳои оммавӣ баргузор гардид. ин сана ба мо хотиррасон месозад ки футбол одамонро дар талоши сулҳу субот ва ҳаёти солим ба ҳам меорад. санаи 25 май рӯзест ки футбол дар саросари ҷаҳон чарх мезанад ва дилҳоро аз умед ва шодӣ пур мекунад. ин сол низ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ, мин ҷумла дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ин ташаббуси ҷаҳонии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. бинандагони гиромӣ ва дӯстдорону алоқамандони футболи ватанӣ, ин варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе аст ва имрӯз 11 майи 2025 дар ҳамин майдон бозии марказии даври 8 лигаи олӣ ва тамоми марҳилаи якуми чемпионат сурат гирифта истодааст. Истиқлол муқобили Вахш, ду дастаи пешсаф, ду дастае ки токунун дучори бохт нашуданд, бо ҳам рӯбарӯ шуданд ва баъд аз хотимаи нимаи якум ҳам тавре мебинем баробарӣ дида мешавад ва дастаҳо бидуни гол майдонро тарк карданд. акнун бо шурӯи қисми дуюм боз ҳам таваҷҷӯҳи мо ба рафти бозӣ бештар хоҳад буд. аввалин имконият барои дастаи Вахш ба миён омад. зарбаи задаи Сунатулло Исмоиловро мо шумо дидем ки аз паҳлӯи дарвоза гузашт. ҳаятҳои ҳар ду дастаро якбори дигар гуфта мегузарам. ин маротиба аз дастаи меҳмон шурӯъ мекунем. ягон тағйирот дар ҳайати ин ду даста дар бозии имрӯза дида намешавад. Адам Ковач дар хатти дарвоза аст. футболбозони хатти дифоъ дар марказ Сергей Яворский, Тони Бикатал ва Алишер Баротов ҳастанд. аз канорҳо Тоҳирҷон Тақойзода ва Муҳаммадҷон Насков бозӣ доранд. дар маркази майдон Бенҷамин Ампонса, Эҳсон Бобоев
мавқеъ гирифтанд ва се футболбози хатти ҳуҷум Сунатбой Исмоилов, Димитро Биланок ва Нуриддин Ҳамроқулов мебошанд. Сармураббии даста Зариф Усмонов. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол, инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Насрулло Кабиров дар ин ҳолат тавра мебинед қоида вайронкунӣ бозигарони дастаи вахшро ба эътибор мегирад. хуб, саҳнаи такрориро як бори дигар мо шумо мебинем. чунин ба назар мерасад ки на Эҳсон Бобоев ва на Бенҷамин Ампонса чандон бархурди ҷиддӣ надоштанд ба ҳариф дар ҳамон лаҳза, аммо андаке буд. Ба ҳар ҳол ҳамин кифоя буд ки Муҳаммадҷон Раҳимов биафтад. вазъияти стандартӣ дар поёни қисми якумам ҳолати монанд ба ин буд. бо иштироки бозигарони дастаи Истиқлол ки зарбаи ҷаримавӣ иҷро шуд. Манучер Ҷалилов зарба зад. Зарбаи бисёр хатарнок буд аз сӯи ӯ онҷо ҳам. Инҷо низ ҳамин тавр Манучер рост зарба мезанад, вале Адам Ковач ин зарбаро бартараф карда истодааст. хуб, акнун ҳайати дастаи Истиқлолро барои шумо ёдовар мешавам. дар хати дароза Николас Тошич аст, бозигарони хатти дифоъ дар марказ Содиқҷон Қурбонов ва Ҷошуа Акпуҷе ҳастанд. аз канорҳо тавре мебинем Табрез Исломов бо ҳамроҳии Ромиш Ҷалилов бозӣ доранд. дар маркази майдон Амирбек Ҷурабоев, ҳамчунин Аҳтам Назаров ва Лоуренс Николас ҳастанд. дар хатти ҳамла Муҳаммадҷон Раҳимов, Алишер Ҷалилов ва Манучер Ҷалилов ҷо гирифтанд. дар маҷмӯъ тарҳи ҷойгишавӣ 4-2-3-1 аст. барои дастаи Истиқлол вахш бошад бо тарҳи ҷойгишавӣ 3-4-1-2 бозӣ карда истодааст. сармураббии дастаи Истиқлол Игор Черевченко аз кишвари Русия аст. рақобати бисёр пуршиддат ва ҷолиберо ин ду даста дар нимаи аввал барои мо нишон доданд. аз ҳар ҷиҳат баробарӣ буд. дар аввали бозӣ мо ҳуҷумҳои хатарнокро надидем, аммо дар миёнаи қисми дуюм вахш фаъол шуд. ду-се фурсати бисёр хуб, аммо онҳоро дарвозабон Николас Тошич бартараф кард ва баъдан худи дастаи Истиқлол дар поёни қисми аввал имкониятҳо дошт, аммо он фурсатҳо аз сӯи Адам Ковач бартараф шуданд. нарнамоии дарвозабонҳои ҳар даста дар сатҳи бисёр хуб буд. тӯб аз майдон берун баромад. вазъиятҳои стандартӣ аслан бо иштироки дастаи вахш хатарнок буд, махсусан он ирсолҳое ки бевосита ба самти Сергей Яворский буд. ин футболбоз чанде аз фурсатҳоро истифода накард. зарбаҳои задаи ӯ тавре дида шуд баланду ноаниқ рафтанд. Акпуҷе пас ба канори рост. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол акнун тавассути канори чап бояд давом ёбад. ва Яворский дар ин ҳолат тӯбро мегирад, аммо довар ишора карда истодааст ки бо қоида вайронкунӣ ин сурат гирифт. биёед саҳнаи такрориро бубинем. Аҳтан Назаров пас дод ба Амирбек Ҷурабоев ва Сергей Яворский ки мехост пешдастӣ кунаду тӯбро гирад. дар ҳамин ҳолат пои ҳарифро зер кард. бале, дар саҳнаи такрорӣ хеле хуб дида мешавад ки Яворский хато кард ва аслан бубинед Яворский эътироз ҳам накард ба қарори довар. маълум аст ки ӯ хатои худро дарк намуд дар ҳамон лаҳза. зарбаи ҷаримавӣ ин маротиб ки зарба мезанад? ин дафъа акнун Алишер Ҷалилов зарба зад, аммо тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт.
он чизе ки дар оғози қисми якум дида шуда буд, пайваста қоидавайронкуниҳо ҳоло дар рафти қисми дуюми бозӣ имрӯза ҳам дида мешавад. зуд вайрон шудани қоидаи бозӣ имкон намедиҳад ки мо як рақобати муназзам ва ҳолате ки туп бештар дар майдон бошаду пасҳо таркиббороиҳо дида шавад, онро мушоҳида кунем. Бартофти Яворский ба канори рост, аммо то ба Муҳаммадҷон Насков наомад. зидди Алишер Ҷалилов тавре дида мешавад. инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳоло бештар туп дар ихтиёри футболбозони дастаи Истиқлол аст. Табрез Исломов ирсоли бисёр ҳам дақиқ буд албатта аз сӯи ӯ ба канори муқобил, он ҷое ки Ромиз Ҷалилов ба ҳуҷум пайваст мешуд. бори дигар фаъоли мухлисони ашадии дастаи Вахши Шаҳри Бохтарро мо шумо мебинем. гурӯҳи мухлисони дастаи Истиқлоли Душанбе ҳам ин лаҳзаҳо барои мо нишон дода мешавад. Сунатулло Исмоилов ирсоли туп ба сӯи ӯ ва ин ҳолат тавре мебинед бартараф мешавад. Гела Шекиладзе сармураббии тими миллии кишвар барои тамошои ин бозӣ ташриф овардааст. мутахассиси гурҷӣ аллакай ҳайати иборат аз 55 футболбозро ки метавонанд дар ояндаи наздик ба тими миллии кишвар ҷалб шаванд эълон кард. қаблан ҳам дар яке аз суҳбатҳои худ дар шабакаи телевизионии варзиш ӯ ишора карда буд ки ҳайати васеъи дастаи мунтахаби Тоҷикистон иборат аз 55 футболбоз аст ва ҳамаи онҳоро зери назар гирифтааст сармураббии тими миллии кишвар. аммо ин ҳайати васеъе ки нашр шуд дар саҳифаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон давлат барон мекунад ки дар пеш ки дастаи мунтахаби олимпии кишварро ҳам бозиҳои марҳилаи интихобӣ интизоранд тирамоҳи имсол, баъзе аз футболбозон метавонанд ба тими олимпии кишвар ҷалб шаванд, боқӣ монда ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишварамон. аз эҳтимол дур нест ки дастаи олимпии кишвар ҳам дар охири моҳи май ҷамъиятҳои таълиму тамринии худро дар шаҳри Душанбе оғоз мекунад. дастаи мунтахаби кишвар бошад пеш аз бозӣ бо Филиппин муқобили Камбоҷа як бозии байналмилалии рафиқонаро 5 июн бояд доир кунад. Муҳаммадҷон Раҳимов аз каноргузариши ӯ ва пеши роҳи ҳаракатҳои ин футбол боз гирифта мешавад. Муҳаммадҷон Насков табре дидед тӯбро аз майдон берун кард. Муҳаммадҷон Насков ва Муҳаммадҷон Раҳимов дар оғози мавсими гузашта ҳамдаста буданд. онҳо дар дастаи Равшани Кулоб бозӣ мекарданд. Насков миёнаи мавсим аз Равшан ба Бахш омад соли 2024. Муҳаммадҷон Раҳимов бошад шуруъ аз оғози ин мавсим, яъне аз соли 2025 ба ҳайати Истиқлол баргашт. тӯбро
جورابوی بسیار خوب از سوی فوتبالبازان دسته‌ای بخش و امکانیتی بهترین دیمیترو بیلانوک سرعتی بلندی و وضعیت خطرناک است. ضربه و دروازه‌بان برمیگردوند. چگونه سرعتی بلند داشت دیمیترو بیلانوک در این لحظه ها. وارد جریمه‌گاه شد و ضربه هم زد، اما طور دیدیم نیکولاس توشیچ هم در موقع خود استوار بود. باز یک امکانیت دیگر میتواند برای دسته بخش به میان آید. اکپوجه در معذرت این نیکولاس لورنس بود که توپ رو گرفت در حالت قبلی. امیربک جورابویف و قاعده بازی ویران می شود. ضد منوچهر جلیلوف از سوی محمد جان ناسکوف. حتما صحنه تکراری حالت قبلی رو بعدا برای ما نشان میدن. حالا باشد استقلال به هجوم میگذارد. صادق جان قربانوف پس به تبریز اسلاموف. توپ در اختیار بازیگران دسته استقلال باقی میماند. بازم پس به تبریز. احتم نظرف که امروز گفتیم در مرکز بازی دارد برای راه اندازی حمله نوبتی تلاش کرد و پرتافتی او به سمت علیشیر بود. علیشیر افتید، اما همه چیز در دایره قانون قاعده فوتبالی است. بازی رو دوام دادن ممکن. یک بار دیگر صحنه تکراری حالت قبلی رو میتوانید ببینید چگونه فرار کرد از دفاعگری دسته استقلال در همون حالت دیمیترو بیلانوک. صورتی دفاعگری دسته استقلال برای باز داشتن اون نرسید و ضربه زده او رو باشد نیکولاس توشیچ برطرف نمود. احسان بابویف پاسی او بسیار خوب البته تعرضی شده بود ولی با پورگی نتوانست که در همان حالت توپ رو با کناری راست روان کند بازیگری مذکور. ارسال نوبتی توپ و ضربه کنجی با فایده دسته استقلال است. حالا خواهیم دید که از وضعیت استانداردی خود آنها چگونه استفاده میبرند. علیشیر اینک پرتافتی تو بسیو و چگونه فرصت دروازه‌بان نجات می‌دهد در این لحظه ها. به نهایت امکانیتی خوب بود برای دسته استقلال. اینجا و فکرم افساید رو هم به اعتبار گرفتن، اما ترکیب روی بسیار خوب و دیدنی رو دسته میزبان برای ما و شما پیشنهاد کرد. ببینید پیش از همه تصویب بازیگذاری از ضربه کنجی توپ به بازی در آورده شد، بعداً ارسال به داخل جریمه‌گاه و ضربه زده محمد جان رحیموف. توپ رو سوی دروازه نمیرود و به نزد منوچهر جلیلوف میآید. منوچهر در همان حالت در افساید بود. مثل قسم یکمی بازی در رفت نیمه دوم هم وضعیت‌های خطرناک به میان آمده ایستادند با اشتراک فوتبالبازان هر دو دسته و این بسیار خوشبین کننده است که دو دسته پیشرفت رقابت‌های لیگ عالی فوتبال کشور پیش از همه می‌خواهند بازی جالب و دیدنی و یک رقابت سالم فوتبالی رو در میدان نشان دهند و طبیعی مخلصان خود را با بازی زیبا و بازی بسیار مجلا شاد کنند. بعضا وقت مساوی‌های 0-0 هم دوستان گرامی بسیار بازی‌های جالب و دیدنی هستند در فوتبال. ضربه از مسافه دور، اما آدم کوواچ خیلی خوب درک کرد که اینجا ضربه نوبتی خطا می‌رود. محمد جان رحیموف ضربه زد. موسم گذشته در حیاتی دسته روشن خیلی هنرنمایی خوب داشت محمد جان، مخصوصا در مرحله دوم چمپیونات.
ва яке аз зеботарин голҳоро хотиратон бошад дар умум дар доираи мусобиқаҳое ки таҳти васояти лигаи футболи тоҷикистон сурат мегирад маҳз ҳамин футболбоз ба ҳадаф расонда буд аз дур ки бениҳоят голи зебоу диданӣ буд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем, аммо касе нест аз бозигарони Истиқлол то ин ки барои ин тӯб талош кунад. Адам Ковач пасе ки ба самти Димитро Биланок буд хато иҷро шуд. Мубориза давом дорад. Алишер инҷо партофти то ба ҳамдастааш намеравад. Димитро Биланок хело хуб дар ин ҳолат тӯбро қабул кард. Ба канор меравад ин футболбоз. Ҳамдастояш бояд ба кӯмак оянд. Димитро тӯбро нигоҳ медорад ва ниҳоятан аз ӯ тӯбро мегиранд. хуб муддати тӯлонӣ тӯбро нигоҳ доштан албатта бар зарари кор буд дар лаҳзаи қаблӣ. Димитро Биланок инак барои ҷуброни хатои худ дар маркази майдон вақте тӯбро аз даст дод маҷбур шуд зидди Амирбек Ҷурабоев қоидаи бозиро вайрон кунад. дар нимаи якум ду корти зард буд дӯстони гиромӣ. Алишер Ҷалилов аз ҳайати дастаи Истиқлол ва ҳамчунин яке аз дифогарони дастаи Вахш агар хотирам панад диҳад онҷо корти зард гирифта буданд. Инак Димитро Биланок дуюмин бозигари дастаи Вахш аст ки корти зард мегирад. на мазарат медонед ним муҳофизатгар Эҳсон Бобоев буд ки корти зард гирифт. Ахтам Назаров хело хуб тӯбро нигоҳ дошт, паси ӯ ба канор, аз ин ҷо ирсоли тӯб ва партофти тирвори тӯб аз сӯи Табрез Исломов. тавре дидед бартараф мешавад. Алишер Баротов пешироҳи партофти қаблиро гирифт. хело хаста аст Алишер. ва дӯстони гиромӣ баъд аз чанд лаҳза Ризо Деҳқонӣ легионери эронӣ дастаи Истиқлол бояд ба майдон барояд. аз масофаи дур инҷо акнун зарбаи задаи Алишер Ҷалилов тавре мебинед хато рафт. хуб дӯстони гиромӣ инак нахустин тағйиротро мебинем. Аҳтам Назаров аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Ризо Деҳқонӣ ба майдон мебарад рақами 77. Ризо акнун ба канор хоҳад гузашт ва Алишер Ҷалилов ки дар баъзе аз ҳолатҳо дар канор бозӣ мекард ба марказ меояд. сегонаи дактараш чаҳоргонаи хатти ҳуҷуми дастаи Истиқлол аз Ризо Деҳқониву Муҳаммадҷон Раҳимов аз ду канор иборат хоҳад буд, яке дар рост, дигаре дар чап. Алишер Ҷалилов бошад дар марказ бозӣ мекунад ва дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ Манучер Ҷалилов бозиро давом медиҳад. ҷои ёдоварист ки Манучер дар оғози мавсим хело ҳунарнамоӣ хуб дошт ва 3 гол ҳам ба ҳадаф расонд, аммо баъд аз он дар бозиҳои охир мо бо иштироки Манучер Ҷалилов голҳоро надида истодаем.
حالا ادامه هجوم فوتبالبازان دسته بخش و این پرتافت برطرف می شود. سپس قاعده بازی ویران شد. محمد جان نسکف خطا کرد ضد تبریز اسلاموف. خطای خود رو البته محمد جان نسکف در این حالت خیلی خوب درک میکند. بله ببینید با اورنجی خود چنین به نظر رسید که به حریف ضربه زده ایستاده است. محمد جان نسکف محض این چیز رو به اعتبار گرفتن نصرالله کبیرов به او کارت زرد نشان داد. در حسابی منوچهر جلیلов حالا دوستان گرامی 3 گل است. بهترین نشانزن دسته استقلال در موسم کنونی محسوب میباشد. صادق جان قربانов پس به ریزا دهقانی از کنار چپ حرکت‌های این فوتبالباز رو میبینیم. ارسال توپ و این حالت برطرف شد. ریزا دهقانی و ضربه بسیار خوب از سوی او. اما آدم کوواچ در موقع خود استوار است و پیش راهی این گونه ضربه ها رو میگیرد. یک بار دیگر میتواند ببینید ضربه زده ریزا دهقانی را با پای چپ توپ را به دروازه روان کرد. خب قاعده بازی ویران شد. بله نیکولاس لورنس به خطا راه داد. ضد سنت‌الله اسماعیلov ویران شدن قاعده بازی رو ما در این حالت میبینیم. بدونید اینجا به واسطه با دست حرکتی که داشت نیکولاس لورنس قابل توجه است. بله کمی نفهمید در برای معین کردن جایی که از اون نقطه باید توپ به بازی آورده شود در حالت قبلی بود. احسان بابایف ارسال توپ از سوی او نه کمی نفهمی و ناهماهنگی بین بازیگران دسته بخش در حالت قبلی دیده شد. حتما وقتی چنین وضعیت استانداردی به میان میآیند دسته ها باید ترکیب‌آرایی های معین داشته باشند و چند نسخه اون رو اصلا باید داشته باشند که با اشاره به یکدیگر با نیم نگاه به یکدیگر فوتبالبازان باید درک کنند که این مراتب چگونه میخواهند از چنین وضعیت استانداردی استفاده برند. زیرا معمولا در فوتبال معاصر 30% و تا بیشتر از گل ها محض توسط وضعیت استانداردی به هدف رسانیده میشوند. رومیش خیلی خوب به هجوم پیوست میشود. ارسال توپ از سوی او و توپ از همه گذشت. در این حالت به نهایت خوب به هجوم پیوست شد. رومیش نصرالله زاده در حالت قبلی. اینجا توپ را با فوتبالبازان دسته استقلال رو میبینیم. ضربه از مسافه دور دروازه‌بان توپ رو از دستش رها میکند اما بعدا به هر حال توانست که آدم کوواچ توپ رو به خود گیرد. منوچهر جلیلov از دور دروازه رو به نشان گرفت. یک بار دیگر میتوانید ببینید حالتی که از بنجامین امپونسا توپ رو میگیرند بازیگران دسته استقلال. محض همین حالت باعث ناراضگی مخلصان دسته بخش شد اما طور ما دیدیم داور اشاره کرد که بازی رو دوام دادن ممکن است. و اکنون ویران شدن قاعده بازی از سوی رومیش جلیلov به اعتبار گرفته می شود. تغییرات نوبتی در هیئت دسته استقلال دوستان گرامی از میدان گرفته می شود. محمد جان رحیمov رقم 11 و به جای او مسرور غفورov رقم 17 می براید.
аллакай ду футболбоз дар ҳайати дастаи истиқлолӣ васл шуд. хело хуб тӯбро бо баданаш маҳкам кард Содиқҷон Қурбонов ва имкон надод ки Нуриддин Ҳамроқулов дар ҳамон ҳолат ба тӯб расад. тавре гуфтем дар ҳайати эҳтиётӣ дастаи истиқлол дар бозии имрӯза як қатор бозигарони ҷавон ҳастанд, ҳатто наврасон ҳастанд ва шояд дар лаҳзаҳои баъдии ивази футболбозон мо бибинем ки ба баъзе аз онҳо ҳам имконият дода шавад. вале мумкин аст ки имрӯз имконият ҳам надиҳад мураббӣ, чунки бозӣ бисёр мушкил аст муқобили ҳарифи бисёр қавӣ. аз ин рӯ баъзе аз футболбозони наврасу ҷавон вақте ба бозӣ ворид мешаванд наметавонанд зуд гӯем ба чунин бозӣ ҳамроҳ гарданд ва ҳамдастҳои худ кӯмак кунанд. тӯбрабои хуб аз сӯи футболбозони дастаи бахш ва имконияти навбатӣ барои ба ҳуҷум гузаштан. Димитро Беланог аз канор ҳаракатҳои ӯро мебинем. тӯбро дар ин ҳолат натавонист ки бехато пас диҳад. албатта иштибоҳ аз сӯи ӯ буд ва баъдан ишора кард ба оне ки чаро Сунатулло Исмоилов наздиктар наомад барои қабули тӯб, вале Димитро Беланогро лозим буд дар ҳамон ҳолат дақиқтар ҳаракат кунад, чунки бисёр чиз аз паси ӯ аз ҳаракати баъдии ӯ вобастагӣ дошт ки ҳуҷум чӣ гуна густариш меёбад. дар ҳайати дастаи вахш бошад то ҳамин лаҳза тағйирот нест. дӯстони гиромӣ, дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳастанд футболбозоне ки метавонанд кӯмак кунанд. инҷо боз як зарбаи дигари хатарнок ва Ризо Деҳқонӣ ин маротиб дарвозаро ба нишон гирифт. биёед бубинем зарбаи задаи ӯро Адам Ковач чӣ гуна бартараф кард. дар қисми дуюм аз ҳисоби вазъиятҳои хатарноке ки ба миён омад дастаи Истиқлол пешсаф аст ва аслан онҳо бартарӣ ҳам доранд дар баробари Вахш. хело хуб, Масрур Ғафуров дар ин ҳолат тӯбро мегирад. идомаи ҳуҷумро мебинем. Алишер Ҷалилов меафтад ва довар боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозиро ба эътибор гирифта истодааст. хуб, дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Вахш киҳо ҳастанд? дарвозабон Муҳаммад Абдулаҳадов, дифогарон Шаҳзод Давлатов, Ҳусейн Нурматов, нимуҳофизатгарон Саид Шӯбозоров, Худойдод Узоқов, Фатҳулло Фатҳуллоев, Сунатулло Азизов, Абубакр Сулаймонов ва ҳамчунин дифогар Сиёвуш Асроров. аммо ҳоло мураббии дастаи Вахш барои иваз кардани бозигарон чандон майл надорад. ва аслан Зариф Усмонов дар бозиҳои қаблӣ ҳам ба ҳамин гуна ҳолатҳо зиёд даст мезад, яъне ба ин маъно ки хело дер футболбозонро иваз мекунад. хеле муборизаи ҷиддӣ аст. инҷо фурсат аст барои Николас Лоуренс. зарбаи ӯ бартараф мешавад ва шонси баъдӣ, аммо Содиқҷон Қурбонов дар ин ҳолат албатта ӯ дифогар буданашро дар ҳамин лаҳзаҳо собит мекунад. агар ҳамлагар мешуд ва ё ним муҳофизатгар ҳадди ақал зарбаеро росттар сӯи дарвоза иҷро карда метавонист. пас ба канори рост Муҳаммадҷон Насков. идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Вахшро мебинем. боз тӯбро Димитро Беланог ба Муҳаммад баргардонд. Ампонса, Эҳсон Бобоев,
ва футболбозони дастаи вахш ҳуҷумро давом надоданд. Тони Бикатал, Бенҷамин Ампонса ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Бале, Масрур Ғафуров дар ин ҳолат хато кард. як бори дигар метавонед бубинед. бале, қоида вайронкунӣ буд инҷо. эҳсон бобоев партофтиу ба канори рост. инҷо муҳаммадҷон боз тӯбро ба наздиктари ҷаримагоҳ равон кард, аммо футболбозони дастаи Истиқлол иртиботро байни бозигарони ҳариф қатъ карданд. як футболбози дастаи вахш акнун ба замин нишастааст. ин муҳаммадҷон Насков аст, агар хато накунам. ва аз табибони даста хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд. дар ҷараёни бозии имрӯза имкониятҳои голзанӣ барои ҳар даста кам набуд, чӣ дар қисми якум, чӣ дар қисми дуюм, аммо то ҳамин лаҳза мо голро намебинем ва дастаҳо тавре дида мешавад бидуни гол бозиро пеш бурда истоданд. дар ҷадвали онлайн имтиёзҳои ҳар даста яктои зиёд аст, назар ба оне ки албатта мо болотар гуфтем, яъне Истиқлол ҳоло 21 имтиёз ва вахш 19 имтиёз доранд. дар ҷараёни бозиҳои даври мазкур дастаҳои Равшан ва Эсхата пирӯзиҳои навбатии худро ба даст оварданд ва онҳо акнун дар ҷадвали мусобиқа ба зинаҳои севиму чорум баромаданд. Равшан 16 имтиёз дорад, Эсхата бошад 15 имтиёз. ҳамчунин дастаи клуби маркази варзиши Артиш ҳам бо 15 имтиёз дар зинаи панҷум аст. дар зинаи шашум Хуҷанд қарор дорад бо 13 имтиёз, Регатадас ҳафтум аст 11 имтиёз, Барқчӣ 10 имтиёз зинаи ҳаштум, Фосилот 9 имтиёз зинаи нуҳум, Хулбук 8 имтиёз зинаи даҳум, Истарафшан 6 имтиёз зинаи 11 ва Панҷшер бо 2 имтиёз дар зинаи охирин мавқеъ гирифтааст. ҳоло фурсат ҳаст. Димитро Биланов пас медиҳад ба канори рост. Муҳаммадҷон Насков ирсоли ту бениҳоят баланду ноаниқ. партофти хубтареро аз ӯ интизор буданд ҳамдастаҳояш дар ҳолати қаблӣ, аммо Муҳаммадҷон Насков тавре дидем ирсоли нодурустеро анҷом дод. баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати дастаи вахш футболбозон иваз мешаванд. аз ҷумла барои баромадан ба майдон Фатулло Фатуллоев омодагӣ дида истодааст. паси бисёр хуб ба самти Муҳаммадҷон Насков. акнун идомаи ҳуҷумро хоҳем дид. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо Нуриддин Ҳамроқулов комёб нашуд дар ҳамон муборизае ки дошт. Амирбек Ҷурабоев паси ӯ ба Табрез Исломов, аммо пешроҳи ин партофт гирифта мешавад ва бо ҳамин ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома наёфт. хуб, ин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ ду футболбози дастаи вахш дар замин хобиданд ва ба онҳо кӯмаки тиббӣ лозим аст. хело хаста ҳам ҳастанд ба фикрам баъзе аз онҳо. биёед бубинем ҳолате ки Муҳаммадҷон Насков чӣ гуна пеши роҳи партофти ҳарифро гирифт ва баъдан чунин ба назар расид ки раккашии пояш дида мешавад.
خب نوریدین همراخولوف هم خیلی خسته و افگار بود و از جای خود اینک برخواسته است و اکنون میبینیم که کیهایی وضع میشوند. علیشر баротов با همراهی محمد جان نسکف از میدان گرفته شدند. فتولو فتولویف با جای محمد جان نسکف به میدان برآمد و بازیگری رقمی 19 از احتیاطی حسین نورماتов با جای علیشر баротов. هجوم بازیگران دسته استقلال رو میبینیم و пешироҳи ин партофт ҳоло ба пурагӣ гирифта нашуда аст. бубинед чӣ гуна то охир мубориза мебарад футболбози дастаи истиқлол. масрур ғафуров то ба охир бовар кард ки метавонад дар ин ҳолат комёб шавад бо вуҷуди оне ки ҳусейн нурматов ва ҳамчунин тони бикатал садгузорӣ мекарданд аз онҳо гузашт. алишер ҷалилов пас ба канори рост. инҷо фурсати беҳтарин ба миён меояд ва чӣ гуна ин шонс аз даст меравад. дақиқаи 83-юми рақобат беҳтарин имконият барои дастаи истиқлол то ин ки ниҳоятан ҳисобро кушояд. қисми дуюм бо бартарии бештари дастаи мизбон ҷараён дорад ва инак яке аз фурсатҳои беҳтарин барои онҳо аз даст рафт. ромиш ҷалилов аз канор пас доду алишер ҷалилов зарба зад, аммо тавре мо дидем зарба баланд рафт аз масофаи бисёр наздик. абубакр сулаймонов дӯстони гиромӣ ба майдон мебарад, яке аз футболбозони ҷавону соҳиби истеъдоди футболи кишвар ки чанд вақти охир бинобар сабаби осеб доштанаш дар бозиҳо иштирок намекард, аммо аз оғози мавсими кунунӣ ки ба ҳайати дастаи бахш пайваст оҳиста оҳиста саломатиаш хуб шуд ва инак дар чанд бозии охир ба майдон баромада истодааст. абубакр ин лаҳзаҳо ӯ ба ҷои ҳамдастааш сунатулло исмоилов вориди майдон шуд. фатулло фатуллоев ба фикрам бо яке аз ҳамдастояш инҷо суҳбат карда истодааст дар мавриди оне ки ӯ дар дигар нуқта интизори пас буду ҳамдастааш пасро ба дигар канор равон кард. пас ба фатулло ирсоли ту ба сӯи ӯ инҷо ин ҳолат бартараф мешавад ва бубинед чӣ гуна барои дарвозаи худ барои ҳамдастаи худ ин гуна мушкилӣ эҷод мекунад футболбози дастаи истиқлол. акпуҷе албатта ханда бар лаб ҳоло ба назди дарвозабон меояд, аммо агар гол мешуд ҳоло мо гирьяҳои талхи ӯро медидем. дар ҷое ки хавфу хатар чандон зиёд набуд ва акпуҷе метавонист оромона ин ҳолатро бартараф кунад, барои ҳамдастҳояш мушкилии иловагӣ эҷод мекунад. зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи бахш. фатулло инҷо гузариши ӯ ирсоли туб, аммо ин партофт ҳам хато аст. бозигари бисёр ҳам пуртаҷриба аст фатулло фатуллоев. дар ин гуна лаҳзаҳо аз ӯ партофти беҳтареро мо интизор будем, аммо на. инак дӯстони гиромӣ боз тавре дида мешавад тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи истиқлол аст ва ҳамлагар муҳаммад назриев узви дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар ба ҷои манучер ҷалилов ба майдон мебарояд. муҳаммад назриев дар бозии гузашта ҳам вориди майдон шуда буд. дар ҳамон рақобат дар дақиқаи 85 ба майдон омад, имрӯз дар дақиқаи 86.
оҳиста Игор Черевченко ба чунин футболбозони ҷавону соҳиби истеъдод имконият дода истодааст дар ҳайати дастаи Истиқлол. албатта футболи наврасон аст, футболе ки дар сатҳи касбӣ бозӣ мекунанд каме фарқ мекунад. оҳиста ин футболбозон метавонанд ба бозӣ бисёр хубе ки бозигарони нисбатан пуртаҷриба нишон медиҳанд мутобиқ шаванд ва бозиҳои бисёр хуби худро нишон диҳанд. тӯбрабои навбатӣ аз сӯи футболбозони дастаи вахш буд. инҷо расиши тӯб ба даст ба фикрам ба эътибор гирифта мешавад. бале Насрулло Кабиров маҳз ин чизро ишора дорад. пешроҳи ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол боз ҳам гирифта шуд, аммо Истиқлол тавассути канори рост ҳуҷумро давом медиҳад. дар моҳи май дастаи Истиқлолро бозиҳои мушкил аслан дар лигаи олӣ интизор ҳастанд. ва баъд аз ин рақобат Истиқлол дар лигаи олӣ дар даври нуҳум меҳмони Равшан мешавад. рӯзи 17 май дар сафар дар Кулоб Арена ин бозӣ баргузор мегардад. вахш бошад дар даври оянда ҳулбукро қабул мекунад ва сипас рӯзи 25 май моро ҷонофаҳмӣ байни бозигарони ҳар ду даста аст. хуб Масрур Ғафуров тӯбро аз Адам Ковач гирифта ба ҳамдастҳояш баргардонд ва сипас рӯзи 25 май дӯстони гиромӣ суперҷоми Тоҷикистон 2025 сурат мегирад ки он ҷо мо рақобати дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Регартадази Турсунзодаро хоҳем дид. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор рӯзи 25 май соати 18 бозӣ сурат мегирад. ирсоли тӯбро дидем. Сергей Яворский тӯбро аз майдон берун кард ва ҳамчунин то охири моҳи май дастаи Истиқлол боз як бозии дигар дорад дар лигаи олӣ. дар ин бора каме баъдтар хоҳем гуфт. ҳоло биёед ба ин вазъияти стандартӣ таваҷҷӯҳ кунем. ирсоли тӯб Акпуҷе инҷо акнун зарбаро хато мезанад. агар мисли ҳолати қаблие ки сӯи дарвозаи худ зарба зад ҳамин футболбоз ҳоло зарба мезад бо сар, шояд барои дарвозабони ҳарифа мушкилие эҷод мекард. Истиқлол дар бозии даври даҳум муқобили дастаи Истаравшан дар ҳамин майдон бозӣ мекунад 28 май. вахш бошад дар даври даҳум зидди Равшан бояд бозӣ кунад. он бозӣ 24 май барпо мешавад. Нуриддин Амроқулов тавро дидед дар муборизаи қаблӣ бо Содиқҷон Қурбонов талош кард, аммо маҳз ҳамлагари дастаи вахш қоидаи бозиро вайрон намуда буд. Николас Лоуренс паси ӯ, аммо дар ин мавқеъ аз ҳамдастаҳояш касе нест. вақти асосӣ хотима ёфт дӯстони гиромӣ. ҳоло барои мо маълум мекунанд ки чанд дақиқа вақт илова карда шуд. 4 дақиқа. албатта ҳассосият ҳоло ҳаст. дар бозии имрӯза бозигарони ҳар ду даста ангеза ҳам доранд барои ба даст овардани пирӯзӣ ва комёбӣ. зеро аз нигоҳи стратегӣ дар мавқеъгирии ҳар ду даста дар ҷадвали мусобиқа ғалаба метавонист хело таъсири калон расонад. вале то ҳамин лаҳза ҳар ду даста ба дарвозаи якдигар гол назадан. инҷо фурсати навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи вахш ба миён омад ки дифогари Истиқлол онро бартараф кард. Тоҳириҷон Тағойзода
аз аут тӯбро ба бозӣ медарорад. ирсоли тӯб ба сӯи ӯ натиҷа надод ва аут боз ҳам ба фоидаи дастаи вахш аст. хуб, акнун бевосита аз аут тӯб ба наздиктари ҷаримагоҳ ирсол шуд. дарвозабон Никола Стошич тайёр буд ва пеши роҳи партофти Сергей Яворскийро гирифт. ғалабаи эҳтимолии Истиқлол барои мисол имкон медод ки аз дастаи вахш дар ҷадвали умумӣ 5 имтиёз зиёдтар гираду тафовутро хело ҳам зиёд кунад ва садрнишини ягона бошаду боз ҳам гӯем тафовути назарраси имтиёзиро ба вуҷуд орад. агар вахш имрӯз ғалаба мекард, пас мо ба садри ҷадвал баргаштани дастаи шаҳри бохтарро медидем. аммо то ҳамин лаҳза мусовӣ дар бозии ин ду даста давом дораду тафовути имтиёзӣ 2 имтиёзро мисли қаблӣ ташкил медиҳад. фурсати бисёр хуб метавонист барои Истиқлол инҷо пайдо шавад, аммо дифоъгарони вахш ин ҳолатро бартараф карданд. Лоуренс тӯбро аз даст медиҳад ва фурсат ҳаст. Абубакр Сулаймонов тӯбро нигоҳ медорад. футболбози ҷавон ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва ин партофти ноаниқ аст. акнун мумкин буд Абубакр бо як ҳаракати дақиқ, бо як партофти бисёр ҳам хуби худ имкон диҳад то ҳам дастааш ҳуҷумро давом диҳанд дар лаҳзаи қаблӣ, аммо чунин нашуд. ва дарвозабон ин ҳолатро оромона бартараф мекунад. танҳо 1 дақиқаи дигар боқӣ монд. ҳисоб кушода нашудааст. 0-0. бозигарони Истиқлол тӯбро гирифтанд дар маркази майдон. акнун барои онҳо ҳоло вақт ҳаст барои роҳандозии ҳамла. идомаи ҳуҷумро аз канори рост мебинем. фурсати бисёр ҳам хуб, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. Фатуллоев тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. сонияҳои ба шумор боқӣ монданд. дӯстони гиромӣ, ирсоли навбатии тӯб ба канори рост. ҳуҷум ҳоло давом дорад ва аз назди дарвоза довари канорӣ ишора мекунад ки тӯб бояд ба бозӣ дароварда шавад. Сергей Яворский ҳам аллакай хело хаставу афгор шудааст. дар ҳамин лаҳза садои ниҳоии уштаки довар баланд мешавад. бозии марказии давр дар лигаи олӣ дар даври 8 ва шояд дар тамоми марҳилаи якуми мавсими кунунӣ бо дар назар дошти он зарфияту иқтидоре ки ин дастаҳо ҳоло доранд, 0-0 бидуни гол хотима мебад. Истиқлол ва вахш имтиёзҳоро байни ҳам тақсим карданд ва дар ҷадвали умумӣ муборизаи байни онҳо давом меёбад. Истиқлол 21 имтиёз якум аст, вахш 19 имтиёз дуюм ва боз дар даврҳои баъдӣ рақобатҳои пуршиддати ин ду тимро муқобили дастаҳои дигар хоҳем дид ва акнун шояд дар марҳилаи дуюм бозии баъдӣ бошад ки ин ду даста ки дар шаҳри Бохтар сурат мегирад, боз ҳам рақобати ҷолибу диданиеро барои мо пешниҳод кунад. имрӯз ҳам ҳунарнамои хуб буд, аммо голро мо надидем. бисёри сипос мегӯем дӯстони гиромӣ. якҷо бо шумо ин рақобатро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ман Парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронам тамошо кардам. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.